ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. имрӯза навори мо дар бораи яке аз барҷастатарин навиштаҷоти шоири бузурги тоҷик Абулқосими Фирдавсӣ достони Рустам ва Суҳроб мебошад. Азбаски ин достон хелоҳам калон ва бисёр саҳифа аст, мо кӯшиш мекунем ки мазмуни асосии ин достонро ба шумо пешкаш кунем. шоҳнома асари безаволест ки хизмати 35-солаи шоирро дар худ таҷассум менамояд. Фирдавсӣ дар синни 37-солагӣ ба навиштани достонҳои шоҳнома оғоз намудааст. шоҳнома достонҳои зиёдеро дар бар мегирад. яке аз достонҳои машҳури он Рустам ва Суҳроб буда аз нигоҳи мазмун ва мундариҷа хеле баланду таъсирбахш мебошад. яке аз симоҳои марказии достони шоҳнома Рустам ба ҳисоб меравад. Рустам ҳамчун ҷавон паҳлавон ҳамеша хоку ватани худро аз душманони аҷнабӣ муҳофизат мекунад. Рустам қаҳрамони бемонанд будааст. Рустам ҳамчун одами ҳақиқӣ халқи миллати худро дӯст медошт. шоир ба воситаи симои Рустами паҳлавон фикру андешаҳои ватандӯстии худ, дӯст доштани ватан, нигоҳ доштани ягонаи кишварашро ифода кардааст. инак достон чунин оғоз мешавад. Рустам ба шикор мебарояд. дар аснои шикор хаста шуда мехоҳад каме истироҳат кунад. ӯро хоб мебарад. Рустам аз хоб бедор шуда рахши худро намеёбад. дар ёд меорем, рахш ин аспи Рустам буд. бо хотири парешону таъби хира дар ҷустуҷӯи асп то ба шаҳри Самагон меравад. шоҳи Самагон ӯро зиёфат медиҳад. духтари шоҳи Самагон ғоибона ба Рустам ошиқ мешавад. хулоса онҳо бо ҳам хонадор мешаванд ва танҳо як шаб бо ҳам буданд. аз онҳо кӯдаке ба дунё меояд. Суҳроб ҳамчун ҷавони тануманд ба воя мерасад. шоир Суҳробро низ ба монанди падараш қаҳрамони бемисл ба қалам додааст. Суҳроб ҷавони нотарсу далер, ҳайрҳову покният аст. дар ин миён ҳодисаву воқеаҳои зиёде рӯҳ медиҳад. Суҳроб падари худро хело ҷустуҷӯ мекунад. бо фикру фиреб ба ҳиллаву найрангии душманон падару писари ноогоҳ аз ҳамдигар бо якдигар рамз менамоянд. разми онҳо дуру дароз давом мекунад. сипас Суҳроб аз дасти падараш кушта мешавад. Рустами ҷаҳонпаҳлавон нишони худро дар банди дасти ӯ дида доду фиғон мекунад. Суҳроб аз ҷаҳон гузашт. аз марги Суҳроб модараш тахмина огоҳӣ ёфта. пас аз 1 сол дар ғами фарзандаш аз дунё мегузарад. ҳамаи инро хулоса карда гуфтан лозим аст ки шоир масъалаи ҷанг, ҷангҷӯён, килаву адолат, ҳилаву найрангҳои замонаро маҳкум намудааст. шоир ба тарафдорони ҷанг ва ҷангҷӯён лаънат мехоҳад. масъалаи дигаре ки шоир мавриди таҳлилу баррасӣ қарор додааст, ин риёкориву фитнаангезист. Фирдавсӣ тарғибу ташвиқ мекунад ки мо имрӯз бояд аз хатои пешинаён сабақ бигирем ва ба риёкориву фитнаангезӣ даст накунем. бародарон, ин буд каме маълумот дар бораи достони Рустам ва Суҳроб. агар навори мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва бо нашуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошад.